салом бинандагони азиз, набиҷон Юсупов бо шумо мебошам. Бинандагони азиз, аз мо як хоҳиш ки ба шумо лайк монданро фаромӯш накунед, то ки ба дигарҳорам дастрас шавад ва обуна шуданро фаромӯш накунед. Раҳмат. ин сол тарбуз бисёр шуд, сокинон розӣ, деҳқонон норозӣ. соли гузашта нархи тарбуз дар бозорҳои Тоҷикистон кайҳонӣ шуд ва бештари сокинон лабташна монданд. деҳқонон ангушти ҳасрат газиданд, ки чаро тарбузи бештар накашиданд, то фоидаи зиёдтар бигиранд. имсол ҳама хостанд фоида гиранд. Тарбуз дар бозорҳо зиёд шуд ва нархи он якбора поин омад. соли гузашта дар аввали мавсим тарбузро як лухт ба 8-9 сомонӣ ба соҳибкорон мефурӯхтанд. ҳоло нарх то 4-5 сомонӣ кам шудааст. вазорати кишоварзии Тоҷикистон хабар дод, ки имсол қарор аст то 100 000 тонна полезӣ бигиранд. вазорат деҳқононро огоҳ кардааст, ки сабаби зиёд киш шудан ва ҳосили зиёд тарбузу харбуза арзон мешавад. деҳқонон мегӯянд имсол нархи дороҳои минералӣ гарон буд ва хароҷоти киштии полезӣ ҳам зиёд шуд. муҳаммадин қурбонов, кишоварзии тоҷик, гуфт: агар нарх каме гаронтар мешуд, беҳтар буд. он вақт хароҷотро мепӯшонд ва мо ҳам соли оянда бо дилгармӣ боз тарбузу харбуза мекиштем. вагарна дар бозорҳои душанбе нархи тарбузу харбуза якхел нест. ҳоло асосан аз ноҳияҳои гарми вилояти Хатлон ин маҳсулотро вориди бозор мекунанд. нархи тарбуз аз 7 то 18 сомонӣ аст. сокинон мегӯянд, дар муқоиса ба соли гузашта нархи тарбузу харбуза то ҷое дастрас аст. медҷон Турсунов аз ноҳияи Фархори вилояти Хатлон барои фурӯш ба Душанбе тарбуз овардааст. вай гуфт, як дона тарбузро дар сари замин ба нархи 5-7 сомонӣ харида дар Душанбе бо изофаи 1 сомонӣ ё 50 дирам ба муштариён пешниҳод мекунем. бо сабаби каму зиёд киш кардан ва ё хубу бад омадани ҳаво, ҳар сол як маҳсулоти кишоварзӣ ё камчину гарон мешавад ва ё аз ҳад зиёду арзон. ҳолати аввал ба нафъи харидорон нест, дар ҳолати дуввум ба фоидаи деҳқонон. барои имсол соли гузашта баъзе аз деҳқонони вилояти Хатлон ҳосили пиёзро ҷамъоварӣ накарданд, ки зарар мебинанд, зеро нархи як лухти пиёз ҳатто барои пардохти арзиши чидани он кофӣ набуд. баъзе аз коршиносон сабаби асосии чунин вазъро ба мудирияти нодуруст дар соҳаи кишоварзӣ рабт медиҳанд. онҳо мегӯянд, харчанд раҳбарияти вазорати кишоварзӣ ҳақ надорад чӣ кишт карданро ба кишоварзон фармон диҳад, вале аз ҳаққи машварат ҳамчунон бархурдор аст ва мувассаф аст. роҳбарони хоҷагии деҳқониро аз хатарҳои пасту боло рафтани маҳсулот дар бозорҳо ҳушдор диҳанд. рустам латифзода, раиси ҳизби аграрии Тоҷикистон, ҳам гуфт: вазорати кишоварзӣ бояд ба деҳқонон дастур диҳад, ки дар оянда талабот ба кадом маҳсулот дар бозор зиёд мешавад. бояд бар асоси ҳамин кор кунанд, ки бо ин ҳол кишоварзони тоҷик нигаронанд, ки аз парвариши тарбуз имсол тақрибан ҳеҷ даромад нахоҳанд гирифт. сокинон умед доранд, ки мисли соли гузашта ташналаб нахоҳанд монд. бинандагони азиз, ин буд ва агар ба шумо маъқул омад, илтимос лайкро гузоред и ба канал обуна шавед. раҳмат.